Марамад дӯстони азиз 40,000 сомон Opel Astra G 98 сол кондиционердор мотор 1.8 қабрға дӯстони азиз моторш беҳтарин аст 40,000 сомон ҷои сумгириша дига арзон намешавад дӯстони азиз 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад ягон ҷош кор надорад бовар кунед 40,000 сомон намарамад дӯстони азиз балон шахас сиёна кардем як 4 диска балони як 75% ҳаста берунаш кор надора мошин обшивкош тоза кард дӯстони азиз электропакет дорад сиди салон фошапас кунем дӯстони азиз кондиционер дорад кондиционерш кор мекунад дӯстони азиз натиҷаи ча спитамерош солҳои 2003-2004 чихолакҳои фасон партсагия ина марамад 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад 40,000 сомони ҷои сумгириша дига арзон намеша ахири ҷои сумгириш ина хеле лабовои кабутак дӯста пачка мондагия мошин дар шаҳри Бухтар 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мотор 1.8 қабрға 98 сол 7 моҳи дига ҳуҷҷат утилизатсия кардаги аст балношсоз 7 моҳи дига ҳуҷҷат 40,000 сомони ҷои сумгириш ина марама шахсоне ки мехарем мошин дар шаҳри Бухтар омада бинед